ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни 61 кг UFC Мераб Двалишвили ба ҷангвари бебохти вазни худ Умар Нурмагомедов ҷавоби сахт дод. биёед суханҳои Двалишвилиро гӯш мекунем. бигзор ки Умар Нурмагомедов бо суханҳои дурӯғи худ шуморо фиреб накунад. Сонг Ядонг аз ягон муҳориба даст кашидагӣ нест. ӯ омода буд ки бо Умар муҳориба гузаронад ва аз муҳориба маҳз худи Умар даст кашид. чӣ қадаре ки метавонӣ дурӯғ гуфтан гир, аммо ту бояд ки кори зиёд кунӣ ва бо дигар довталабон бояд ки ҷангӣ, то ин ки довталаби асосӣ барои камарбанд шавӣ. ба ҳамагон аён аст ки ту арзандаи муҳорибаи унвонӣ нестӣ, танҳо ки UFC ба ту ин чизро туҳфа карда истодааст. ма бесаброна рӯзеро интизорум ки барои ҳар як сухани дурӯғат ба чеҳраи ту зарба занум. вақташ расад ман ин корро бо шодӣ мекунам. ва боз ман ин чизро 100 маротиба гуфтум ва боз такрор мекунам. агар ки UFC хоҳад ки дар муҳорибаи навбатӣ ма бо Умар ҷангум, пас ма бо ӯ меҷангум, навиштааст Двалишвили. ва дӯстон бояд қайд кард ки худи Сонг Ядонг гуфт ки осеб гирифт ва хоҳиш кард ки муҳорибаашро зидди Умар ба дигар саҳна кучонанд. ана оиди Мераб бошад, пас айни замон маълум нест ки ӯ аввалин ҳимояи камарбанди худро кай ва зидди ки мегузаронад. лекин чанд рӯз пеш сардори UFC Дана Вайт гуфт ки рақиби навбатии Мераб Умар Нурмагомедов мешавад. чемпиони пешинаи вазнини UFC Стипи Миочич оиди муҳорибааш зидди чемпиони ҳозира Ҷон Ҷонс фикрҳояшро баён кард. ҷон ҷонс бисёр корҳо карда метавонад, аммо мураббиҳои ман беҳтаринанд ва онҳо маро барои ҳамаи чиз омода карда истодаанд. ҳама коре ки рух дода метавонад. ман интизор шуданӣ нестам ки Ҷон Ҷонс чӣ кор мекунад. ман коре ки худам кардан мехоҳам ҳамон корро мекунам. ҳозир гуфта наметавонам ки ин охирон муҳориба дар карьераи ман мешавад. баъди ҳар як муҳориба ман мегӯям ки карьераи худро ба анҷом мерасонам. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. ҳозир ман танҳо дар фикри муҳорибаам. оиди дигар чизҳо баъди муҳориба гап мезанем, гуфтааст Миочич. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Ҷон Ҷонс ва Стипи Миочич аллакай рӯзи 17 ноябр дар турнири UFC 309 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. инак дӯстон, чанд соат пеш якбора чанд сомонаҳои варзишӣ аз муҳорибаи Ислам Махачев зидди Арманд Сарукян хабар доданд. аз рӯи ин хабар реванши Ислам зидди Арманд дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 баргузор гардад. айни замон UFC муҳорибаи онҳоро расман эълон кардагӣ нестанд. барои ҳамин дӯстон аз онҳо анонси расмиро интизор мешавем. ва хотиррасон мекунем ки айни замон Ислам Махачев чемпиони вазни сабуки UFC ва якум рақами панд яъне беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн аст. ӯ 33 сола буда рекорди 26.1 дорад. ана Арманд Сарукян бошад якум рақами рейтинги вазни сабуки UFC аст. ӯ 28 сола буда рекорди 22.3 дорад. Махачев ба ин муҳориба бо 14 ғалабаи пайдарҳам мебарояд. Сарукян бошад бо 4 ғалабаи пайдарҳам. ва боз барои Ислам ин чорум ҳимояи камарбанд мешавад. ва агар ки ӯ Армандро шикаст диҳад, пас дар вазни сабук рекорди нав дар ҳимояи камарбанд мегузорад. то ҳол ягон ҷангвар камарбанди вазни сабук UFC-ро 4 маротиба ҳимоя кардагӣ нест ва Ислам метавонад ки якум чунин чемпион шавад. ба фикри худи шумо дӯстон, ин реванши онҳо чӣ гуна ва ба фоидаи кӣ мегузарад? метавонед фикрҳои худро нависед. дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.